ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, чӣ хеле бисёриҳо пурсон шуда буданд дар бораи анами тиллоҳо ва ҳозир ман омадам видео кардани ба тиллобозор, вале мутаассифона иҷозат надоданд то ин ки ман ба навор гирифта нарху навои тилловорира барои шумо пешниҳод кунам. Насиб бошад ягон вақти дигар. Бо ҳозир меравем дигар чизоро нишон метиҳам. Мана марҳамат омадем тарафи вайо омадем, тарафи Корвон Сити омадем. Анамин материалҳои дубайски анамин намудора суратоша партофтан ки нархоша гап занед чанд пулай. Дӯстони азиз, 1200 сомон будай и дубайски тозаи якум сортош. Инора ман ҳамашад аз тарафи Корвон Сити дуюм ряд ба навор гирифтаистам. касое мехоҳанд омада аз наздик бинан. Анаи намуд куртои вай астай материалҳои дубайски тоза. Як либосаш 950 сомон. Ҳамаи ино якум сорт. Бисёриҳо ки анамин дар Русия мисол тӯй доранд, ҳаваё хоҳиш кардан, илтимос кардан ки камакаки дигар дар бораи ҳамин материалҳо шумо видео кунед. Чӣ хеле ки ёд доред, як чанд рӯз пеш ман видеои ҳамин либосҳои дубайскиро пешниҳод карда будам барои шумо ва чанд касо дар анамин ватсапи мо шахсан навистанд ки ҳаминора як бори дигар ҳамун чизое ки ҳозир биромадай материалҳои дубайски як бори дигар нишон диҳед. Ва инак чӣ тавре ки мебинед, видео пешниҳоди шумо гардида истодааст. ана марҳамат, ана ин намудош аст. ина 150 сомон либосвориш тозаян. дӯстони азиз, насиб бошад бо ма материалҳои арзонам ба шумо пешниҳод мекунам рӯзои наздик ва дигар вайёрам мисол пешниҳодтон мегардонам. мисол нархи телевизору дигар чизо. бисёриҳо мепурсанд ки нархи телевизори анамин 32 чанд пул аст. тамошобинони азиз, ҳозир 1400-1500 сомон шидагиай нархи телевизори размери 32. ина марҳамат, касое ки видеои моро дидагӣ набуданд, ина нархша ма ҷавобтон додам. ина намудо будай материалҳо. бармегардем ба нархи материалҳо. тамошо кунед, бинед чӣ хеле бисёр биромадагиан новинкаҳо. 1000 сомон, 3 метраш 1000 сомон. ино ҳамаш дубайскиян. иншааллоҳ ки бо арзоношам ба навор мегирам. интизор бошед. ва дархости дигаре ки буд, и дар бораи техника буд. техникам рӯзои наздик насиб карда бошад, ба Султони Кабир рафта ба навор мегирам. тамошобинони азиз, интизор бошед. иҷада бинед итальянский комбахт астай. итальянский комбахт 850 сомонӣ. анаи гулош аст. ана вай дигаро 650 сомонӣ. и сабзаш тоқаш 850. инаи сиёҳо боша 650 сом. як либосворишон. агар ба касе мисол писанд бошад, марҳамат тамошо кунед. анамин намуд комбахтои мисол қиматтарак ба навор гирифтаем. иҷада 950 сомона либосо ҳаст. рангошон ҳамаш ино ваян. материалошон шифон комбахтои тозаян. анам вилирошон ҳамаш шифон комбахтан. тагошон тоза. ина бинед, и 3D материали 3D бо ҳаст аз анамин намуд розвира бинед 1000 сомонай. серияи заминашу худаш вишивка задагиай розви поёнуш боша. ҳам хел лавдомани шолшолак омадагиай. иҷада бо ҳаст дигар хел комбахто. бинед комбахтои якум сорт. нархошон ҳар хелай. тамошобинони азиз, рангошона бинед чӣ рангои хушрӯ будаиё. 800 сомон як либосаш. инаи гули садбарг дорам, беҳад хушрӯ. ана инаш қиматтаракай. анаи тигриёвиш ҳозир ман пешнишон метиҳам. ира гуфтан як дона мондай 1100 сом як либос шай. нигоҳ кунед, аз наздик мебинед чӣ хеле хушрӯ метова. иҷада инчунин ҳаст. анаи намуд комбахто либосаш 750 сомон 3 метраш. яъне иҷада бисёрай гулошон
ина марҳамат бисёр рангои хушрӯ дора. анамино ҳамаш комбахто ами нархан. ҳозир бо аднатониҳои тозара нишон метам. королевский бархат анаи аднатониян ҳамаш якум сорт 550 сомон як либос шай дӯстони азиз 3 метраш. яъне аз ами аднатониё чанд сорт дора. ма инуро ҳамаша ба навор гирифтагӣ будам. сортҳои 200 сомонашам аст, 150 сомонашам аст, 400 сомона, 350 сомона. ами хеле нархош ҳастай, вале чӣ хеле ба мо фаҳм мондан ки сорти қиматаш анаминай сорти якумаш и як либосаш 550 сомон. анами хеле ранго дора. хостум анаи намуди тёмнаси нишон тиям. амина як кас хоҳиш карда буд агар бошад нишон тиед. марҳамат рости дар видеоқа хушрӯ наомадай рангаш, вале аз наздик беҳад хушрӯвай рангош. тамошобинони азиз, ҳозир боша ма мехоҳам барои шумо паплинои туркира, паплинои ҷакардаи туркира нишон тиём. нархошон мисли ҳар вақта ҳаст. мисол 140-150 ҳай. баъд дизайнерскиёш 160 сум. бисёр гулои нав омадагиай. ҳозир ман нишон метиҳам тона якта ба якта. агар ба касе дар кор боша, дар видеоҳои пешнама ватсап амондагӣ ҳастам. нависед, дархост кунед ва ба шумо ба русия равон мекунам. ина марҳамат ҷа зардш ҳастай. ана инамуд гулш ҳастай бо ҳамаш сангчошон тозаяй. и рангаш бо дигар хелай. аз ами ранг ду намудай дӯстони азиз марҳамат тамошо кунед. иҷада баъд анаи бирӯзови паплин беҳад хушрӯвай ҷакарда. паплини туркӣ аз анаи паплин пурсон шуда будан иям туркияй ваяй нигина амонқулова меган ира и паплина номша ба ҳаст анаи зард. инчунин анаи намуд паплин ҳастай туркиёи нав. баъд аз ана ин ҳаст нигини сирх дора. ҳозир ман нигини кабудша нишон дода будам. иш боша бине нигинош сирхай сангчошон беҳад хушрӯ метова ҳангоми букрта мекунед. ино рангшон намерава, кушод намешаванд. аз ҳамин сабаб ино беҳад сифатшон хубай туркиян. бинед ҳамин новинкора хостум нишон тиём. ана ишам беҳад хушрӯвай. ҳозир бо ламиражоам ҳаст. ламираж бамбуко хостум ваёрам пешниҳод кунам. тамошо кунед. ана тамошобинони азиз ана ин намудо боша ламираж бамбукан. яъне ламиражи холӣ неву бамбукай бо якҷоя шидагиан. бисёр хушрӯвай. ҳозир ғавсакай бисёриё ҳозир аз амин дар тоҷикистон мисол кирта кардестиян. анаи ҳама гулои ҳамин ламираж бамбуко. нарх як либосаш 150 сомонай. сангчои тозакати агар боша 150 сомонай. бо ҳастай ҳамино ламиражои тоқаш ҳастай 130 сомон 120 сомон. ҳамин хелай сангои тозашкати. и бамбук будагиёш боша камакак қиматтаракай. ина марҳамат и ғавси хушрӯвуш. ина бинед гулшам хушрӯваи бенигин шай. бенигинаш рости гап напурсидам нархаш чанд сумай. фақат нигиндорша ма чӣ кардам пурсон шидам. иҷада боша дӯстони азиз ана халатворӣ ҳастай. инам нархша намедонам чандай. шояд 75 сомон боша 80 боша иша намедонам. и ғавси дутарафаяй. ҳозир халат медузани кати бисёртар. ино ҳичи намешаванд ғавсам. бинед бамбуки тоза рангошонам намерава.